бонувону гулдухтарони муҳтарам, мехоҳед дар хона нишаста тариқи онлайн маблағ ба даст оред. Пас шуморо ба гурӯҳи кории худ даъват менамоям. Регистратсия ва омӯзишҳо бепул буда. Барои кор ба шумо телефони мобилӣ ва интернет лозим аст. Маош ҳар 21 рӯз буда. аз тарафи ширкат тӯҳфаҳо, бонусҳои пулӣ ва тахфифҳои калон ба даст меоред. Ширкате ки тӯли 25 сол боз фаъолият дорад, дорои сертификати ҳалол мебошад. Ин ширкати бонуфузтарин Фаберлик мебошад. кор дар ин ширкат мушкил нест. то ба қуллаҳои баланд расидан ба шумо кӯмак мекунем. шумо ҳам метавонед ба мисли занҳое ки дар ин ширкат кору фаъолият доранд, орзуҳои худро амалӣ гардонида истодаанд, соҳиби мошин ва хона гардед. ногуфта намонад, ки дар вақти фаъолият кардан дар ин компания фарзанд ба дунё меоред. ба шумо бонусҳои материнства дода мешавад ва шумо метавонед бизнесатонро аз насл ба насл гузоред. мехоҳед орзуҳои худро амалӣ гардонед? барои маълумоти пурра ва хоҳишмандоне ки кор кардан мехоҳанд ба ин рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат намоянд.